ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарону бародарони хоҳарони гиромиқадр, бо шумо ҳастам ҳусейн Нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, мехостам як хабари муҳимро ба шумо расонам. касоне ки дар шаҳри Екатеринбург бор ба Тоҷикистон равон кардани ҳастед, бародари азиз, ин проблема нест. Як бародари бовариноки мо ки мо шахсан ман худам чанд бор роӣ кардам, бародари азиз, бор соқу саломат бо хости Аллоҳ рафт, расид ҳамаш 100%. бародари азиз, ин бародари мо ҳамин ҳафта то рӯзи якшанбе ё аз ин ҳафта, бародари азиз, сафар доранд ба Тоҷикистон. касоне ки бор роӣ кардани ҳастед ба шаҳри Душанбе, Хуҷанд, ба тамоми минтақаҳои ватани азизамон Тоҷикистон, ин бародари азизамо бурда иншоаллоҳ бори шуморо бо хоси Аллоҳ мерасонанд. бародари азиз, бор килош 50 рубле. бародари азиз, аз номи канали мо гап занед, ҳатман барои шумо скидка хоҳанд кард. бародари азиз, фаромӯш накунед, номерои Акаи Зафар дар поёни навор мешавад. ҳатман телефон карда аз номи канали мо гап занед. бародари азиз, як бор дига, касое ки дар шаҳри Екатеринбург бор равон кардани ҳастед, бародари азиз, занг занед. иншоаллоҳ бори шумо бо хости Аллоҳ соғ ва саломат хоҳад расид. дуогӯи мо, дуогӯи ватан модар бошед. бори дигар соғ саломату сарбаланду пирӯз бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.